Оча? Э оча? Оча? Э оча? Оча? Ҳа, ҳа, чӣ гапай, бачаам, чӣ гапай? Голям отам? Чӣ гапай, охи тенҷия? Хокат инҷа отам кушодай? Унам кухнда чӣ кор кардиста? Ман кино тамошо кардам. Ман як кино тамошо кардам. Оча, оча гуфта медроӣ. Оре ме? Бо чо кардӣ? Пеши ҳама мондан то не фикр намекунем ба бумонен охи. Чира? Чира мегӯям? Нома охи. Чо кадай? Номи хушрӯ дорӣ бачам ку? Номи хушрӯ дорӣ, хушрӯ. Номи чӣ хеле хушрӯ? Ҳама дар худи кӯча, дар ҳамин дувормон мара ҳамин ҷоруб ҷоруб гуфта механдад. Халосор мекунанд. Нухо ҷоруб моне номи мара. Бо як хел одамон мегӯянд ҷоруб биёй ҷир буру, ҷоруб буру ҷир буру, ҷоруб биёй тортуркору бигӣ. Ягон номи современный намемонед ма. Нома современный як бачам? Э, куҷо современный? Ҳам номи пештара қадимай ҷоруб. Нухо ҷорубе. Э бача, хушрӯ фикр кун, нома современный. Ҳеҷ современный нестанд. Номи мара ягон номи современный монед. Мо номи тура ба як умед мондем, э, ном тизра и ҷоруб и ҳар касам ном надора охи, бачам. Не, намеши хеле ном. Маро ҳозир ягон номи современный монед. Хай майлаш бачам. Ҳамин вақт ки ёфтем, номта ягон номи современный мемонем. Майлаш? Не, не, ҳозир, ҳозир бигиред номи мара алиш кунед. Номи мара ягон номи современный монед. Тез. Охи ҳоли ман калам буха соз нест, охи як фикр кунем хушрӯ як номи современный. Охи, оҳ, ёфтам. Ёфтӣ? Ҳо. Чӣ? Палисос. Биё, биё, биё. Бидро, бидро. Ина ой гуфтагид. Э, ой гуфтагид, ой гуфтагид. Хоб наз мебинӣ, а? Хоб будам. Берун ягон клиент ҳаст, омадагиян? Ой, аз се-чор одам аст, я мардак ати, я бача омадагия, гудакшай киша омадагия. Бабара гав зан ҳаму клиенторо ки фолбин гуфт ки як нафари, як нафари бидроянд. Дина ду нафар дуромдай, гап гапо али шидай. Иш ай хафа, иш ай хафа, ҳар ш айма хафа. Хуш мешӣ. Фаҳмидӣ? Ҳай, лозим мерам, мегу медроянд. Биё, биё. Салом алейкум, ака. Алейкум ассалом, биёем, биёем. Хуби ака, саломатиё хуб, ҳама назар. Хай, бахшиш пандемия да. Чӣ хизмат? Акаҷон, хизмат ҳами ки акай фолбин, ҳамира ҳами бачам, ҳами рӯзи дуроз дринг дринг дам мепара. Муаллимошонам дар мактаб мегӯяд ки ҳами дринг дринг парида парида иси мерава, иси мерава. Ин бача худаш ҳами спортсмен шидан мехоҳад чӣ? Ака дар назар райдаам хеле ки спортсмен шава мегӯем. Акай фолбин, и дардаш ба хайр. Я дарди дига ки ҳами шава хоб мекуна, инам хоба чишмош пӯшидага мегӯяд ки дар тарафи тобон бош, дар тарафи тобон бош. Инам хеле мега? Во, мега ки дар тарафи тобон бош? Дар тарафи тобон бош мега. Охи, пеши духтур рафтем, нафаҳмид. Ака пеши худ довардем ша. Чӣ дарди шида боша? А, и дарди ба хайр ай. И бачи ту симкарти Билайн хӯрдагия. Симкартаи Билайн хӯрдагия? О! Ира ба чикор кунем ки соз мешавад? Ана ки рости гап акаҷон ниёку. Инҷода ин ҳамин доруҳои дили ки дидӣ? Се саҳар як донаи метӣ, ҳар саҳар метӣ мисол. Як қир об доруро мехӯрад. Як антенна пайдо мешавад. Ҳамин се саҳарда антенна пур мешавад, симкарта худаш мерояд. Баъди хеле дар даст телефон битем ё не? Не, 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 телефон бите. Барои чӣ? Невзорӣ мешавад. Майли ака, гап нест. Ина акаҷон, акай фолбин, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Биё пеш пеш. Аммо беруна бугӯ ки як нафари, як нафари дуромдан гирам. Майли, майли, майли. Биё, навбати кия? Биё, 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 навбати кия? Биё бидроя. Мумкин аст бидроем ака? Биё, биё, биё. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Марҳамат бишин. Ака наве созед? Раҳмат, раҳмат. Ҳамиҷа бишинем, мумкин аст? О, бишин, бишин. Чӣ хизмат? Хизмат инами акаҷон ки инами як моҳи рона мешавад саргардонам. Як гов доштам дар хонам, ҳамин як гов ма ҳамин хона пеши хона мине бегаҳ мебурам, кӯдакон мегӯянд бичара дар пишти хона. Ай ҳамин пеши хона бурдан шайра медум гумши чӣ шид ки ҳамин сари ҳаму дигар надидем ша. Ҳамин та гумшида бо таъриф ихташи навидем то ким куҷоро рафта ина хеста хеста пеши шумо омадем. Ҳамира медидин ку ҳамин гови мо ҳастай нестай ҳамира медидин. Говтон чӣ хеле буд? Гови ма акай Фолбинҷон гови сиёҳи буз балаи пешони сифеди. Шит шит шит. Гови ту ҳамиҷодай. Почошам сифедай? Э падар модарта раҳмат, падарта раҳмат, почошам сифедай. Ба думаш камтар буридагиай. Думаш буридагиай, гӯши сариш инаи чапаш нехел гирифтагиай. Шит шит. Гови ту ҳамиҷодай. Ака? Э дар забони садқа. Гови ту ҳамиҷодай. Сафедиши парту. Сафедиша? Бале бале. Э дар номи садқа инами кисамда чанд сум медошта бошем ина метамда. Ина ина бо дизиваш ка ки дигар ина кӯдакон да гирифтадам иамаи шумо ина як хизмат кард ки дар номи садқа. Ҳамун гови пешони қашқара ҳозир меовем. Сабр ки як лаҳза. Як лаҳза. Бисёр хата таъриф кардан ака. Фолбини хубай гуфтан. Алло, занак? Ҳамун гови бузбули сиёҳе ку пешониш қашқи сафед, почош сафед, думаш буридагӣ. Ҳамуро айдири оғилмон бирор. Соҳиби шом бидай. Карта бубандам иҷа. Мерем ози апата мегем, кличкомона мегем. Яки хурсанд мешавам файма. Он шуда. Рафтем. Рафтем. Апа! Э апа! Я навигарӣ. Мо қати ҷуромо дар пеши гараҷо маслиҳат кардем. Медонӣ чӣ маслиҳат кардем? Моро кличка мондем. Ҳамон кличка мондем. Ана ҷуро медонӣ чӣ? Гап зан ҷураҷон. Э мара кличка мондам мара. Кличкаш чи? Ин як лақаб мондам мара мара бачо. Чӣ мондам? Мара ина дарози ку ина мара Дилшоди Гарени мегам. О, и Гарени я ҷури бояд. Ма катибе гар ифтихор мекунам. Гарени? Барои чӣ Гарени мондам? Охи барои ки ҳамихи кундара ку кундара. Ҳамихи модар ҳами якта задам. Ҳамихи пах гуфт кафи якта задагим. Бароям дига мара Дилшоди Гарени. Кани яка гап зан вандам, додарҷон. Кличкаи тра чӣ мондан? Кличкаи мара чӣ мондан? Кличка та бугу бугу. Ҳозир мегум. Клички мара хар мондан. Хар? О, вандави хар. Дига мо ҳамамо ҷуромо гу ира хар мегем. Ҳа хар? Ма хар и гарели. И гарели ма хар. Барои чӣ кличкаи тра хар мондан? Охи ма кати хар кӯҳу пушта бисёр мерам, ҳама ҷо хар кати мерам ку апаҷон. Барои ҳамин клички мара хар монда. Яъне ки вандави хар. Ҳамин хеле? Мо дига ира хар мегем. Ҳа хар? Дига ҳама ҷуромо мо. Номи зурай хар. Гӯш кувандам. Ҳамин кличкаи ту мада нафорид. Бира ҷурота бугӯ ҳамин кличката алиш кина. Мада намефора ки дар кӯчао тра хар биган. Зурай ку зурай ку апаҷон. Ҳама ҷурон гуфт ай ҳама ном номи ту зурай. Ин як ҷура мо гарени, як ҷури дига мо автотреди кличкаш монда, яки дигаша ку зур монда. Трансформатор. Якиша трансформатор монда. Ино ҳамаша номи мо зурай. Вандави хар. Мезебаша. Ҳамин хеле гарели? Ранги хара. Э гапа кам ку. Бира ҷурот қати маслиҳат куну ном та лақаб та алиш кунанд. Фаҳмидӣ? И хар мада нафорид. Рост мега, рост мега хай апат. Алиш кунем моша. Биё мерем бачаҳо дар пеши гараҷ истодагианд. Мерем хара мегирем, мерем ном та алиш мекунем. Ма кафи туро мегирам, ту рост мегирӣ. Ман раҳмат апа. Гарени а? Ҳозир мебиям апаҷон. Хара алиш мекунем. Рафтем гарени. Э, бачаи содда. Апаҷон, э каду каду. Чира кардӣ? Кличкама алиш каду. Во, чӣ мондӣ? Хутик мондем, хутик. Вандами хутик? Не, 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 не. Ишам намешава. Бира кличката алиш кун. Барои чӣ намешава? Охи як сол пас ҳами хутик бо хар мешавад.